Шаҳноз, борои ман нағз омад, расид, ман гирифтам. Раҳмати калон барои чизои равон кардагитон. Духтаро, ягон дурӯғ нестай, метавонен заказ кунен. Иншоалло, омада расида, соқ саломат чизоятонам мегирен. Раҳмати калон, Шаҳнозҷон. Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хостам, яъне сатрое ки нав омад, реклама кунам. Аҷоибот сатрои фасони хушрӯи гармакак, яъне зимний омад. Инҷа ба аввал камтар дар бораи, яъне, косметика маълумот диҳам. Косметика ҳама мумкин, видеое ки дидид, ҳама чизо ҳаст нав омадагӣ. Иншоалло, боз отдельно видеои косметика мешавад, ки ба чиза дако бошад, ҳама видеои куни скриншот кара партаҳи. Тамоми шаҳрба доставка, аз 3000 боло гирид, яъне доставка бепул ҳамон шаҳрба. Анами намудо ҳама чиз, яъне, омадагӣ бо косметикаи нав. Сар мекунем ҳамин, яъне, румоло, сатро бияд. Сатрои бисёру бисёр омад, даже коробка ба мана ду қатори чинда партофтам. Ҳама сорт, яъне, аралаш нашавад гуфта, ҳамеша хушро коробка кунам, ки цвет ба цвет, яъне, маълум шавад гуфта. Биҳад бисёр аз якча дози ман, яъне, нишон медиҳам новинкоя. Дар аввал нишон диҳам ҳамаи шарфҳо. Ҳамаи шарфҳо дудон, седон нимонд, бисёр хай, бисёрша гирифтан. Инҳои мо, яъне, распродажа кунем, 350 рубли карам ҳамаш. Кадом намудаш румолои, яъне, майдаҳои, яъне, майдачо 250 рубли, калонои шарфҳо 350 рубли. 350 рубли, рости гап, шарфи гармам наметиҳад. Инҳо ҳама шарфҳои гарм. Барои ин ки сатрои тайёр омад, хостам камтар, яъне, распродажаам кунам барои хай занҳо. Анмин ҳама шарфҳои фасони хушрӯ, калон, гармакак, ҳамаш, яъне, твитак мезадагӣ, ҳамаш материалош хушрӯа. Ман ин хелакош аст, яъне, рӯи хонупошак ки атак бастам, ба материалаш сатини хебе, гармакак. Инҳо 250 рубли шуд. Анмин расцветкаш монд. Инҳои 30-таю 40-таи буд, амихе кам кам, яъне, монд. Барои ҳамин хостам распродажа кунам, 350 рубл. Кадомеш маъқул, скриншот кара партоед, яъне, нишона кара партоед. Нигоҳ кунед, шарфҳо чӣ хел калон калон, материалашо бинед, ангорка, гармакак, 350 рубли. Калониша бинед, чӣ хел калонакаки, гармакак. Кадомеш маъқул, расцветкаҳо, ман ба скриншот кара партоед, яъне, нишона кара. Инҷа ами чизе ки ҳаст будагиш, ани мемонд шарфҳо. Инҷа ҳаст тагбандако, 150 рубл, 200 рубли. Намудаш ҳама намудако, цветакош ҳаст. Мана хе бечои ва гармакакай распродажа. Инҳоя мана ин шарфҳои маечный ҳа, яъне, мегӯем турецкий. Инҳо охираш монд, инҳо 300 рубли охираш. Биҳад, яъне, сарба хушро местад, нами ғеҷа дастар, гармакак. Анамиқа расцветкаш монд, 300 рубли. Духтаро, тамоми шаҳрба, яъне, доставка равон мекунем. Метавонед косметика гиред 3000 ба, бо даршишба метавонед курта, яъне, шарф, ягон чи гиред, доставка курта, шарфтон бепул меравад. Анамин, яъне, расцветкаҳое ки шарфҳои распродажа. Мана сар кардем румолакҳои фасони турдорак, бо наваш омад. Инҳош бо ғафстар, аввала ба дида туракош бориктар. Айн се намуд омад, се намуд, яъне, туракҳои фасонаш омад. Инҳо ду кнопка, як кнопка, се кнопка омдагӣ. Аҳамияти чӣ хел хушрӯа. Манами коробка ба расцветкаш анамиқа ҳаст. Халос, духтаро, аҷоибот фасони гармакак. Метавонед, яъне, шапкаша пешакӣ пошед ё пуштакӣ, рост биёд, яъне, ё икс. Мана ин шапкадоро омад. Инҳо турецкий, тоза материалаш. Инҳо твитак мезадагӣ, хел шулламушудагӣ не. Материалаши бинед, чӣ хел ялтискароз, хушрӯа. Инҳо 700 рубли. Тамоми шаҳрба, яъне, доставка ҳаст, духтаро. Расцветкаоша ҳамаша мана коробка ба гирифта гирифта нишон досиям, ки кадомиш маъқул бошад, скриншот кара, мана нишона кара, яъне, равон кунед. Хоҳед шапкаша атанг бошед, хоҳед аболон бошед, чандта варианташ аст, яъне, поштанба. Мана нигоҳ кунед, сарба чӣ хел хушрӯ, удобный, зимистонба гармакак. Бисёри занҳои мо бисёри бисёр хай сатр мебастагиҳо, бачаҳошон майда, кӯчаба бисёр меранд, садик, мактаб, якҷо нимҷо меранд, ҳавоҳои хунуканда. Хай, худотонро эҳтиёт кунедон, ҳамин шапкаҳо, шарфҳои гармакак гирифта пӯшед. Хай, эҳтиёт ними ҳаёт гуфтаги. Хай, ягон шумо касал шавед, рости гап, ягон кас шуморо намесозад. Барои ҳамин бояд ҳамамо худомо эҳтиёт кунем дар шаҳри, яъне, мусофирӣ. Мана хеле бамбукҳо ҳаст. Анамин ду дона монд. Рости гап, рӯзҳои наздик иншоалло мешавад. Беҳад хушрӯ рафт, гармакак, мулоимак. Духтаракҳои мактабхонбам беҳад бисёр гирифтана ҳамин бамбукҳои мулоимак. Аҷоибот гармакаки фасони хушрӯ 600 рубли. Номер бо номери ман, яъне нархаш боли экранба бо ҳаст. Айн шапкачаи хебе турецкий омад, намхе шапкачаи такбандак, аҷоибот фасон. Нигоҳ кунед, инба яъне зажим, яъне ям даркони пуопакам даркони ҳамту резинкаи бичники бандид пишти сартон худаш амихе шапкачанда ҳаст, амихе калон мешавад. Яъне бастан ба удобный хушрӯ мешавад, амихе моддаҳои нав буромдагӣ, инҳо 350 рубли. Аҷоибот нигоҳ кунед, чӣ хел фасон гармакак, инҳо хебе гӯшотон ки маҳкам мекунад. Ами расцветкаош аст, пешаш ами ростак дидед. Инҳоям яъне гармакаки хушрӯ пешонӣ мебандед. Эхе мана бо шапкаҳо омад, инҳо гарми жимпир бо ин материалаш нағзакаки хушрӯ, духтаракҳои мактабхонбам гирид мешавад, худтонам пошид яъне мешавад. Инҳо 500 рубли. Инҳо бетакбанд, ҳама такбандаша худамон зер бастагӣ. Инҳо бетакбанд 500 рубли. Гулякош маҳкамакаки гармакак. Тамоми шаҳрба яъне доставка инҳоям ҳаст. Гармакак мепошад духтароям мактабба. Нигоҳ кунед, сарба чӣ хел истодагӣ гармакак. Мана бо айн як намуд дигаҳай, нигоҳ кунед, ин кнопкаш яктага. Мана кружевиша бинед, ғафси бо инаш бо дига намуд. Фасон, аҷоибот хушрӯ. Расцветкаҳош чӣ хел ҳаст. Тамоман яъне фасони хушрӯ беҳад яъне занакҳо ба маъқул шуд, гирифтагиҳо поштиам сурат гирифта роя карданд. Аҷоибот яъне сарошон ба иштааст, китфошон ба нағз омадааст. Маҳкамак пешҳои маҳкам кунад, пуштҳои китфҳои маҳкам кунад. Мана хоҳед наоборотиш бошед, шапкаша яъне султанка кунам бошед ё ки пешиша рост кунам бошед. Бисёриҳо икса нағз набинанд, наоборот кара пошида мешавад. Ина яъне ду варианташа. Нигоҳ кунед, тӯракҳо чӣ хел фасонаки хушрӯ. Лекин ман ба ҳамин шарф беҳад маъқул рӯмол. Худо ман бастам, лекин хушрӯ омад. Мана хе рангакошамай. Инҳо кнопкаш яктагаҳай, дутагаҳай, сетага омадагӣ. Инҳо материалаш лапша, ҳечи намешавад, шушта шушта мепошед, тивитанг намезанад, шулла намешавад. Инҳо материалаш сахтакаки, гармакаки хушрӯ. Инҷо ба омад ҳамин шарфҳои аҷоибот гарми фасони хушрӯ пеша кошанда, хеле махсус мочалка бо мондагӣ пешаш пеши сараш ба кулоли хушрӯ сартон меистад. Инҳо материалаш ғафс, ҳаминҷаш ба хеле губка нусха мондагӣ, хеле кулола меистад. Инҳоям кнопка, як тарафаш дарозтар, як тарафаш кӯтоҳтар, барое ки гирди сартон ба хушрӯ омадан ба хеле мебандед. Гармакаки фасони хушрӯ материалаша нигоҳ кунед, худаш маълум. Анқа расцветкашай тамом. Сафед, фиолетовый, молочный, мана сиёҳ. Анамиҳо яъне расцветкаҳошон беҳад гармакаки, ғафсакаки фасони хушрӯ, дутаи кнопкашай. Мана бо омад айне гуна сатракҳои глазокдор, аҷоибот фасониҳоям. Яъне пешиша хоҳед икс мепошед, хоҳед наоборот мепошед. Хел пешкоша бинед, фирдавс бо ин ромали фирдавс бо ин дохтагӣ. Инҳо 650 рубли. Намихел бисёртар ростен мехоҳ яхе цветаш омад, як духе сони цветҳои кушодакаш омад. Ман гуфтам хай ҳама расцветкаш фурсон гуфта будам, не ки ҳамин инаш фақат фурсондааст бисёртар, не ки ранг ҳама ба яъне мешинад. Мана бо ин гуна сангдоракҳои фасон боли сараш сангдоракҳо ҳаст, на расцветкаҳош. Беҳад бисёр выбор. Мана бо айн кнопка омадагӣ. Инҳо нав, мана инашам шапкаша чӣ хел хоҳед мепошед. Сета кнопкаша дута пешанда, якта поёнашанда хоҳед хел сар додам пошед, хоҳед яъне ин кнопкаи поёнангаша пушти калатонба гирифта яъне маҳкам кунам пошед. Мана нигоҳ кунед, чӣ хел калон, макак пуштотон ки маҳкам мекунад. Гармакак материалаш инҳои лапша. Инҳо яъне хунука намегузаронад. Манам хеле калонакаки пуштотон ки мегирад. Бисёриҳо ромали калон нағз мебинанд, бисёриҳо майда нағз мебинанд. Ҳозирашба яъне ҳама вариант ай, ҳама варианта овардем. Бисёриҳо мегуфтанд хайр ромали короткий биёрем, дарозшо биёред, дароз биёрем, короткий. Мана имрӯз ҳама намудаш яъне ҳаст. Мана ҳаминҷо расцветкаҳош. Мана бо ин гуна шарфакҳои фасони хушрӯ омад. Инҳо яъне дубайский духтагӣ. Калтону метихониду тайёр пешаш готовый, аболи сартон як қат ҳами шарфаша мегирид. Мана пешаш ба мехе сӯзанакашай, мехе фасони хушрӯ, мехе якта сӯзанакаша мезанед. Хушрӯи сартон ба современный мистад, маҳкамак пешои тӯштон маҳкам, пуштотон маҳкам, фасони хушрӯиҳо нархаш 700 рубли. Материали инам яъне лапша. Мана ин расцветка бошад, ки ба кадом цветаш маъқул, метавонед скриншот карда равон кунед. Мана материалаш бинед, чӣ қадр мулоимаки нағз. Мана хелгуна рӯмолчаи сабукакай, ина материалаш лапши, фасони хушрӯа, 500 рубли. Иҳо такбандаш нитоқи худаш, мана миқа расцветкаш ҳаст. Ки ба кадомиш маъқул, скриншот карда номерои манбаъ яъне партоед. Мана аҷоибот бо рӯмолкаи ангорки фасони хушрӯ омад. Инҳо пешкош тугмачаҳош фасон, ин кушода намешавад, на кала метиқонед, пешаш кулула гармакак, инҳо ангорка, инҳо зимни мазза карда, яъне зимистонба мепошед, хунукунам гузаронад гармакак, чем шапкаю инхел чизое пошидам, хел рӯмолкаи сатра гирифта пошем, ҳам худомобам нағзу, ҳам ҳама ҷойкомо маҳкамакаки гармакак. Пуштакошам нигоҳ кунед, секунҷи калони гармакак инҳо. Ами намудаш, яъне духташу сохташ. Амқа расцветкашай. На. Расцветка, светкаи кушоди хушрӯа. Намудаш чӣ хел аҷоибот фасонак. Сар ба мистад. Ки ба кадомеш маъқул, кадом цветаш, кадом расцветкаш. Бемалол яъне номерои манбаъ партоед. Мана бо ин гуна рӯмолои аҷоибот фасон омад. Инҳо дубайский рӯмол, кнопка инҳоям, манам хел сангакош, инҳои оригинал. Нигоҳ кунед, ҷилош чӣ хел хушрӯа. Инҳо рӯмоли 1300 рубла, яъне шарфкаи фурӯхтагӣ ман, яъне рӯмолаш омад. Калон калон инҳо нархаш 700 рубли, инҳо бетагбанд 700 рубли. Пешакашани кнопкаша, пушташ ба якта кнопкашай. Инҳо яъне дубайский, манахташ пакетоша маълум, ҳамаш дубайский. Инқа расцветкаҳош аст, мана расцветкаш биёд фасони хушрӯ, современный. Инҳо мана кнопкаш дута пешба, якта пуштба хоҳед мебандед. Инқа намудор яъне расцветкаҳошай. Тамоми шаҳрба яъне доставка ҳаст. Бехавотир аз 2 рӯз то 8 рӯза мерасад. 300 рубл нархи яъне доставка. Ман дар шаҳри Новосибирск тамоми шаҳрба яъне доставка рой мекунам. Мана гуна бо шапка дорако омад. Инҳо материалаш лапши, фасони хушрӯа, гармакак, инҳо калонакак омад. Ин хел шарф омад. Сета уже се намуд ози шапка дорай. Мана дида гузаштаи дилкай чорум намуд, яъне чор намуд. Хато накунем, хел ғафски, кадомиш маъқул. Бемалол скриншот карда равон кунед. 5 дона омада ҳамин. Мана бо ин глазокдорои фасони хушрӯ омад. Инҳо кнопка пешаш, болош сангдор. Инҳои ман фурӯхтам бе, яъне шапкадорш фурӯхта будам. Ҳозир ки шапкадораш омад. Инҳо ғафсакак 700 рубли инҳоям. Тамоми шаҳрба яъне доставка мекунем. Бехавотир рафта мерасад аз 2 рӯз то 8 рӯза. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки хай ё ки реклама мекунанд, пула мегиранд, равон мекунанд. Бисёриҳо аз интернет, яъне боварӣ буромдагӣ, барои ин ки бисёр одамо фиреб кардагӣ, яъне пулашонро гирифтагӣ, чиз фурсондагӣ ё дигар чиз фурсондагӣ ҷош ба. Барои ҳамин бехавотир ягон хати вай не. Чӣ хел гӯям, бехавотир заказ кардан гиред. Моям хай мана шаҳри мусофиринда гаштем, зиндагӣ мекунем, пулёвӣ осоне медонем, ки хай як кас бо умед чиз мегирад. Ман пеш аз яъне чизе роя кардам, аввал ҳамон одаме ки ман гирифтагӣ, ман суртиши равон мекунам, чизашам ҳамон ҳа ҳамаш ҳамин буд гӯяд, ман баъд сони равон мекунам. Хай бисёр заказ мешавад, хай як бор ним бор хато карданам мумкин. Барои ҳамин аввал ман сурат гирифта роя мекунам. Мана ин сеюм намуди яъне рӯмоли такбандак доракомо. Нигоҳ кунед, инаш аллакай сеюм кнопкадор, ин бо дига намуд ғафс. Мана бо хелако ҳаст. Такбандакашки ҷойбод инҳоям гармакаки фасони хушрӯа. Хоҳед инам шапкаши пешаша бошед, хоҳед пушташон бошед. Инқа расцветкаҳош аст инҳоям. Барои ҳамин, духтаро, бехавотир, беташвиш заказ кардан гиред. Тамоми шаҳрба бехавотир, яъне доставка равон мекунем. Бисёриҳо духтаракҳои мактабхоншона, чорумхон, панҷумхон, шашумхон, мехоҳанд, ки духтаракҳошон шапка напошад, сатракҳои гармакак пошида мактаб равад. Барои ҳамин мана ҳама условия карим барои шумо. Бисёриҳо хай бахилиям мекунанд, намедонам, хай барои чӣ хе мекунанд, ё ки мо ҳамина ёфтем, ё мо гирифтем. Хай гирид, харид, ин ҳама зиндагиаш ҷудо, оилааш ҷудо, хону дараш ҷудо. Масалан, ман барои оилаи худам, барои зиндагии худам, барои хубии фарзандом кор мекунам. Ҳамин бан бисёриҳо бахилӣ мекунанд. Рости гап, даже чишми диданиёшонам не, ки як кас пеш мерад ва ҳамоқа боратон шуд меё ва ҳамоқа. Худо ба шукр, ҳамаш дастгирии ҳамин, яъне дӯсто ки шудост, гирифтосиям, ки ман тез тез борои нав оварсиям. Барои ҳамин ман хай, рости гап, ҳама одамое ки хай ҳамин видеомо мебинанд, ҳамон бахилигӣ мекунанд, худошон аллакай медонанд, ки ман парвои ягонта одамои бахилам надорам, якса корамам не. Хай, хона дорам, тинҷми, зиндагим тинҷми, бачаҳом нағз хӯрсост, нағз поштост, нағз гаштост. Ҳамин ман ба давлати калон. Барои ҳамин вай одамои бахил, яъне барои худаш вай бахилиш, ёки барои худаш вай одами бахил всё равно 100 соландан пешбам намерад. А бахилиша пастнокӣ рафта мебурвад, ки яъне боло намебурад. Барои ҳамин ман барои ҳички корам не, ман ҳамин зиндагии худам, оилаи худам. Маҷба зажимо ҳаст, зажиму попака овардем, яъне зажимош 250 рубли калон, попако 150 рубли. Инҷа сӯзанакҳо ҳаст, сӯзанакҳои турецкий, ҷойбод хушрӯ, инҳо нағз меистад. Яъне рӯмолтонро занед, намеҷумад, ҳамин рӯмолотонро тешик намекунад, яъне шарфҳои сӯрох намекунад, сахтака ки хушрӯ меистад. Хеле сӯзанчаҳои фасон овардем. Мана бо намудакош аст, инҳо 50 рубли, ҳамин рулончаш. Ин сӯзанакҳо донааш 50 рубли. Ана мебуд имрӯза видеои рӯмоли мо, ки ба чӣ хелаш маъқул, яъне скриншот кара партоед. Боқӣ саломат бошед.